салом ба ҳама дӯстони мо, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Мо хуш омадем ба ваҳдат. имрӯз ҳамроҳи анами бародар ваҳдата ба пуррагӣ мегардем ва дар ваҳдат як хабари нохуше аст пешкаши шумо мекунем дар охир ва дар наворҳои оянда. наворро ба диққат тамошо кунед дӯстони азиз. хабари хушам ин ки мо даруни бозор мерем, ваҳдата районша мегардем, территорияи атрофуша тамошо мекунем. беҳтарин хабари хуш аст. хабари нохушаш ҳамин аст ки як бародармон аз шаҳри ваҳдат аз қишлоқи заргар камтар бемор будааст. як сола 8 моҳ шудааст. ба кӯмаки шумо ниёз дорад мардуми ваҳдат, на танҳо мардуми ваҳдат, балки мардуми ҷумҳурӣ. ба ҳамаи шумо мерасонам хабаре ки дар ҳаминҷа як бародар хоб аст, ба кӯмаки мо шумо ниёз дорад. ҳеҷ кас ва ҳеҷ вақт фаромӯш нахоҳад шуд, нашудааст. ҳайкали модар ваҳдат. дар ин ҷо аввало як самолёти калон ва як вагон дида мешид ки ҳозир нест. ҳозир мана биноҳои беҳтарин хушрӯ зебо дида мешаванд. ина бародаро мегардем ва шаҳри ваҳдат як тамошо мекунем.